дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо даъвати Ҷо Байден ба Амрико рафтанд. ёдгориҳои зарафшон қайроқум ба феҳристи ЮНЕСКО ворид шуданд. раиси вилояти Суғд хостори фаровонию арзонӣ дар бозорҳо шуд. дар авлавият рушди соҳибкорӣ. нахустин корхонаи пойафзолдӯстӣ бунёд мешавад. соҳибкор масолиҳи бинокорӣ истеҳсол мекунад. санаи 8 сентябри соли равон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати иштирок дар иҷлоси 78-уми маҷмаи умумии Созмони Милалии Муттаҳид ва вохӯрии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ Амрико ба шаҳри Нью-Йорки, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сафар намуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро шахсони расмӣ гусел намуданд. дар ин сафар сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ, вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ менамоянд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. кумитаи байни ҳукуматии ҳифзи мероси моддии фарҳангии ЮНЕСКО 9 ёдгории фарҳангии пешниҳоднамудаи Тоҷикистонро ба феҳристи мероси умумии ҷаҳонӣ қабул кард. ба иттилои вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон қарор дар ин бора зимни ҷалсаи 45-уми кумита, ки дар шаҳри Риёзи Арабистони Саудӣ ҷараён дорад, тасвиб гардид. тавзеҳ дода шуд, ки ёдгориҳои фарҳангии умумии ҷаҳонии фаромилии Зарафшон Қайроқум дар маҷмӯъ 9 ёдгориро шомиланд. дар ин феҳрист аз ҷумла ёдгориҳои Панҷакенти Қадим, шаҳраки Санҷаршоҳ, қалъаи Ҳисорак, Гардани Ҳисор, қалъаи Мух, қалъаи Қум, Тали Хамтуда, низоми обёрикунии Тоқсанкорес, оромгоҳи Хоҷа Муҳаммад Башоро номбар шуданд. кишоварзон ва корхонаҳои саноати хӯрокворӣ маҳсулоташонро дар ярмаркаҳо нисбат бо нархҳои бозор то 30% арзон пешниҳод мекунанд. дар ин бора дафтари матбуоти ҳукумати вилояти Суғд иттилоъ дода афзуд, ки яке аз чунин ярмаркаҳо дар маркази вилоят ташкил карда шуд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд мақсади ташкили ярмаркаҳоро таъмини дастрасии аҳолӣ бо маҳсулоти нисбатан арзон арзёбӣ намуд. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода низ зимни бозид аз ярмарка хотиррасон намуд, ки ҳадаф аз ташкили чунин ярмаркаҳо таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти озуқаворӣ мебошад. таъкид гардид, ки ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ҳар ҳафта ташкил мешавад ва сокинон бо қаноатмандӣ ашёи зарурии худро харидорӣ мекунанд, омадааст дар иттилоия. ёдовар мешавем, ки қаблан низ раиси вилояти Суғд зимни машварати корӣ ба масъулини вилоят дар бораи танзими нархҳо дар бозорҳо дастур дод. масъулини вилоятро зарур аст, ки ҳамзамон ба танзими нарху наво дар бозорҳо аҳамияти аввалин дараҷа зоҳир намоянд, то мардум тавонад маводи ғизоиро барои зимистон захира кунад, гуфт раиси вилояти Суғд. ӯ ҳамчунин яке аз роҳҳои таъмини фаровониро дар бозорҳо ҷамъоварии ҳосили маҳсулоти мухталиф хонд, ки феълан дар ҷумҳурӣ идома дорад. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент барои рушди соҳибкорӣ ҳамаҷониба мусоидат менамояд ва ин масъала пайваста дар шӯрои рушди соҳибкории назди раиси шаҳр мавриди баррасӣ қарор дода мешавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар раъси масъулони сохторҳои марбутаи шаҳрдорӣ бо фаъолияти машқгоҳи автомобилронии шаҳр шинос шуд. инҷо барои машқи автомобилронии дастпарварони мактабҳои ронандагӣ, супоридани имтиҳон, бима ва аз назаргузаронии нақлиёт ба қайдгирии он ҳама шароит муҳайё шуда, ин амалиётҳо дар якҷои сурат мегиранд. дар идомаи бозид бо рафти сохтмони нуқтаи сӯзишворӣ ва хидматрасонии техникии нақлиёт, ки соҳибкор Зуҳал Баҳриддинов дар шафати роҳи Панҷакент Шӯрча бунёд мекунад, коргоҳи истеҳсоли хиштҳои сементии соҳибкор Хушбахт Малаев шинос шуда, барои тезоидани корҳои сохтмонӣ эътибори ҷиддӣ ба сифати маҳсулот дастур дода шуд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз сохтмони иншоотҳо, аз ҷумла бо рафти бунёди нахустин корхонаи истеҳсоли пойафзол дар шаҳри Панҷакент, ки дар шафати роҳи хиёбони Рӯдакӣ воқеъ аст, шинос шуд. таври соҳибкор Азамат Шамсиев шарҳ дод, дар коргоҳи оянда барои то 15 нафар ҷойи кор муҳайё хоҳад шуд. дар паҳлӯи он дар 3 бинои баландошонаи истиқоматӣ бо марказҳои тиҷоративу хидматрасонӣ корҳои охирини ороишӣ идома дорад. раиси шаҳри Панҷакент
абдухолиқ холиқзода ҳамчунин аз рафти таъмири бинои маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ вазъи истифодаи собиқ толори кинои ватан ки дар мувозинаи шӯъбаи маорифи шаҳр аст бунёди биноҳои баландошона дар шаҳр дида намуда ба масъулони он ҷиҳати дар муҳлати пешбинишуда ва бо намою сифати хуб ба истифода додани онҳо дастурҳо дод. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҳангоми боздид бо фаъолияти коргоҳи истеҳсоли қуми бинокории соҳибкор Ҳотамҷон Зиёев ба ӯ барои саҳмгузорӣ дар таъмини ширкатҳои сохтмонӣ бо ин масолиҳи зарурӣ изҳори сипос намуд. ҳамарӯза инҷо ширкатҳои бинокории шаҳр ва шаҳрвандон қумушағал мегиранд ва ба ин васила корҳои бунёдкорию ободонӣ вусъат меёбад. ин ширкати истеҳсолӣ бо истифода аз таҷҳизоти ҳозиразамон бо фармоиши мизоҷон навъҳои гуногуни қумушағал истеҳсол менамояд ва бинокорон ба сифати он баҳои баланд медиҳанд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.